салом алайкум дӯстон, ман Сунатулло Қосимов. имрӯз мехоҳам дар мавзӯи 3D принтерҳо каме ба шумо маълумот диҳам. хеле ки шумо медонед, дар Тоҷикистон ман пеш робот месохтам ва рӯйпӯшҳои роботро ҳамеша ман бо даст месохтам аз пластикҳо ва ин бисёр ҳам кори маро душвор мекард. ва баъд аз дохил шудан дар донишгоҳи Москва ман дар ин донишгоҳ ин принтерҳоро дарёфт кардам ва кашидани проектҳоро ва печат кардани ин моделҳоро дар ин ҷо омӯхтам. ва чунки шумо дидед дар видеои пешина, ман рӯйпӯши ин роботро бо кӯмаки 3D принтер сохтам ва печат кардам. ва ҳоло бошад мо ҳамроҳ мерем мебинем ин 3D принтерҳо чӣ гуна печат мекунанд, чӣ хел кор мекунанд ва чӣ хубиҳо доранд. 3D принтер ин технологияе ҳаст, ки ба шумо имкон медиҳад аз модели рақамӣ, яъне цифравой, ашёи воқеӣ созед. ҳамааш дар солҳои 80 бо номи намунаи зуд оғоз шуда буд, ки ҳадафи технология ин зудтар ва арзонтар сохтани намунаҳо буд. то ин вақт 3D технология бисёр зиёд тараққиёт кард. барои чоп кардани чизе пеш аз ҳама ба шумо модели 3D-и ашё лозим аст, ки шумо метавонед онро дар 3D барномаҳои компютерӣ ба монанди Fusion 360, 3D Max ва ғайраҳо созед. ё сканери 3D-ро барои скан кардани ашёе ки чоп кардан мехоҳед истифода баред. инчунин вариантҳои соддатаре мавҷуданд, ба монанди ҷустуҷӯи моделҳо дар интернет, ки барои дастрас будани дигар одамон офарида шудаанд. пас аз омода шудани лоиҳа, онро ба барномаи Slicer ворид кардан лозим аст. Slicer барномае ҳаст, ки моделро ба рамзҳо ва дастурҳои 3D принтер мутобиқ мекунад. Slicer лоиҳаи шуморо ба файли чкод табдил медиҳад, ки барои чоп ҳамчун ашёи ҷисмонӣ омода аст. раванди чопкунӣ метавонад якчанд соат ва баъзан якчанд рӯзро дар бар гирад. ҳамааш аз содда ва ё мураккабии модел вобаста аст. S650 яке аз калонтарин 3D принтерҳо дар ҷаҳон мебошад ва ин метавонад то 1 метри квадратӣ моделро печат кунад. хеле ки мо мебинем атрофи ин 3D принтер пӯшидааст ва ин метавонад дар сифати модел бениҳоят фоидаи хуб дошта бошад. аз боду аз шамол моделро муҳофизат мекунад. имкониятҳои 3D принтер бепоёнанд ва онҳо ҳоло ба асбоби маъмул дар соҳаҳое ба монанди муҳандисӣ, тарроҳии саноатӣ, истеҳсолот ва меъморӣ табдил ёфтааст. хеле ки имрӯз мо шоҳид шудем, ҳамаи он фантазияҳое ки дар хаёли мо ҳаст, мо метавонем бо ёрии 3D принтерҳо онҳоро дар амал бисозем ва аз онҳо баҳра барем.